салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 22 октябр тақдим мекунем. дар шаҳри Маскав дар як амалиёти зидди муҳоҷирони ғайриқонунӣ якбора 500 шаҳрванди ҷумҳурiyҳои шӯравии собиқ аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон боздошт шуданд. амалиётро кормандони гурӯҳи таъиноти махсус ё амони вазорати умури дохилӣ дар як сохтмоне дар кӯчаи Заречне анҷом дод. онҳо мегӯянд, ки аз миёни тамоми муҳоҷирони корӣ, ки дар сохтмон кор мекарданд, танҳо онҳоеро боздошт карданд, ки санадҳояшон мушкил доштааст. ин нафарон ба идораҳои полис интиқол дода шуда, ҳар нафар дар алоҳидагӣ аз санҷиш мегузарад. мақомот амалиёти Мигрант 2015-ро як тадбири аз пеш барномарезӣ шуда муаррифӣ мекунанд, ки зидди муҳоҷирони ғайриқонунӣ равона шудааст. ин амалиёт рӯзи 19 октябр шурӯъ шуда то рӯзи 29 октябр идома мекунад. ду рӯз пеш дар ҷараёни якчунин амалиёт беш аз 20 шаҳрванди Тоҷикистон боздошт шуданд ва мақомот дарҳол онҳоро дар узвияти ҳизбу таҳрир муттаҳам карданд. ин боздошт ва иттиҳоми шаҳрвандони Тоҷикистонро нозирони бетараф машкук номиданд. дар Тоҷикистон ба сафари нахуствазири Япония Синдзо Абе омодагӣ мебинанд, ки қарор аст рӯзи 24 октябр ба Душанбе ворид шавад. сафари Синдзо Абе ба Тоҷикистон дар чаҳорчӯби боздид аз кишварҳои минтақа ҷараён мегирад. ин нахустин сафари раиси ҳукумати Япония дар таърихи 24 соли истиқлолияти Тоҷикистон аст. дар ҷараёни ин сафар раҳбари ҳукумати Япония бо президентони кишварҳои минтақа масъалаҳои амният, рушди иқтисод ва ҳам ҷалби сармояро баррасӣ мекунад. додситонии кулли Тоҷикистон дар нисбати омӯзгор Асламшоҳ Султоншоев аз рӯи моддаҳои иҷро накардани масъулияти тарбияи ноболиғ ва берун рафтан аз ваколатҳои хизматӣ парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. ин моддаҳо ҷазоро дар намуди ситонидани ҷарима то аз кор озод карданро пешбинӣ мекунанд. парванда аз рӯи як навори видеоӣ боз шудааст, ки ба интернет роҳ ёфт ва дар он дида мешавад, ки омӯзгор як шогирди мактабро лату мекунад. ин омӯзгор Асламшоҳ Султоншоев корманди мактаби махсуси тамоюли варзишӣ дошта ба номи Иброҳим Ҳасанови шаҳри Душанбе аст. худи омӯзгор дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ки барои давоми 4 рӯз пайи ҳам аз дарсҳо гурехтанаш шогирдро муҷозот кардааст. ифтитоҳи парванда дар ҳолест, ки волидони шогирд Муҳаммадҷон Сулаймонов мегӯянд нисбати устод ҳеҷ даъвое надоранд, чунки ӯ кӯдакро тарбия мекард. писари ман худаш гунаҳгор ки буд, аз дарс гурехта буд, барои ҳамин муаллим вая ҷазо дод. ман ҳеҷ даъво надорам. писарам ҳам шикоят накардааст баъди ҳамин кор шудагӣ. сабти видеои латукеби шогирд аз ҷониби муаллим маҳкумият ва интиқоди зиёди корбарони шабакаҳои иҷтимоиро ба бор овард, ки рафтори омӯзгорро ғайрипедагогӣ арзёбӣ мекунанд. дар шаҳри Хуҷанд амалиёти поксозии соҳилҳои Сирдарё бо истифодаи дастгоҳҳои техникӣ идома дорад. масъулин мегӯянд, обҳои Сирдарё дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд аз лою партовҳо ва қамишзорҳо тоза карда шуда, ҳамчунин тадбирҳои тақвияти соҳилҳо ҳам роҳандозӣ мешавад. чунин шеваи муфассали поксозии соҳилҳо дар ин дарёи бузурге, ки обҳояш аз ҳудуди ҷумҳуриҳои Осиёи марказӣ убур мекунад, дар 30 соли охир бори аввал сурат мегирад. ما همینه تا گیر میریم تا مابین سینو ماوه وعده دادگی تازگی میکنیم. тобистони имсол кишварҳои поёноби Осиёи марказӣ Тоҷикистонро дар нақзи муқаррароти экологӣ интиқод карда гуфтанд, ки соҳилҳои Сирро ба партовгоҳҳо табдил додааст ва дар натиҷа ин об олудаву нопок ва ҳам барои истеъмол хатарнок шудааст. мақомоти тоҷик вуҷуди партовҳои маишиву қамишзорҳоро дар соҳилҳои Сирдарё эътироф мекунанд, аммо таъсири корхонаҳои саноатиро ба обҳои ин рудхона ҳамеша рад карданд. онҳо мегӯянд ҳеҷ як корхонаи тавлидотии саноатӣ дар хати ҷойгиршавии рудхона ҷойгир нест. ширкати ҳавоии Somon-Air дар бораи шурӯи парвозҳо дар самти Душанбе-Бишкек хабар дод. ин парвозҳо дар як ҳафта 2 маротиба дар рӯзҳои ҷумъаю якшанбе ва шанбею душанбе дар ҳар ду самт сурат мегиранд. арзиши билет барои сафари як тараф аз 540 ва барои рафту баргашт аз 760 сомонӣ шурӯъ мешавад. ширкати ҳавоӣ нақша дорад, ки ин парвозро бо парвоз дар хат-сайри Душанбе Франкфурт Намайне пайваст кунад, яъне мусофиронро аз Бишкек ба Душанбе ва аз Душанбе ба Франкфурт интиқол диҳем.
имсол ба гуфтаи ширкати Сомонер парвозҳо дар самти Душанбе Дубай, Душанбе Санкт-Петербург ва Хуҷанд Санкт-Петербург афзоиш меёбанд. То имрӯз ин ширкат ба самти Олмон, Имороти Муттаҳидаи Араб, Туркия, Чин, Русия ва Қазоқистон парвозҳо анҷом медод. ва барои дидани шакли муфассали ин ва дигар хабарҳо, аз ҷумла барои дарёфти видеои бештар, ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.